ассалом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад, парвардигор сарбаланд ва хонавобод бошед. дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед ва маро правилно бифаҳмед. вақти охир дар сайтҳои иҷтимоӣ хела гапу чапу дар ютуб рафта истода аз ҷониби ҳамамон, аз тарафи манам, аз тарафи дигар бародаро хела. ман фақат аз номи худам гап мезанам, бо нагӯям ки аз дигарро гап мезанед. дӯстони меҳрубон, мо ҳама мусалмонем, алҳамдулиллаҳ. ҳама бародарем, алҳамдулиллаҳ. ҳама мусалмон кишид бародар мешавад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфт алмуслим ахулмуслим, туғри мусалмон бародари мусалмон аст. ман фақат аз номи худ мегӯм, аз номи худам гап мезанам ва аз номи канали худ мегӯм. агар дар рафти 2.5-3 соли корим ку мақсад кадмира ҷо гуфтем, успеҳ кардем, хизматша расондем, алҳамдулиллаҳ. касеша успеҳ накардем, ҷавоб нагуфтем, корша бидкарда натунистем, бахшиш мепурсам. бародарое ки ба сайтҳои иҷтимоӣ сару кор доранд, блогерро дар назар дорам. чӣ фарқ надорад ки ҳастанд, комрон аст, мақсад дигараш ёки мақсад наи тош такси ҳастай, акай абу муҳаммад таҷ муслим ҳастай, идибек ҳастай, рамазон ҳастай, лангари ҳастай, хай дигар хеле бародарое ки дар ин сайтҳо шиштагианд, акай абдулло бобиёв, ҳабибулло қурбонов, алҳамдулиллаҳ бародарои хизмат кардаанд, хай умеди раҳмат, хулоса хела бисёранд, алҳамдулиллаҳ. дӯстони меҳрубон, сален теваи ҷай, хай хулоса агар бахшиш намоид кардем нагуфтем, бархаҷалол кардем дигаро акавиатло ино. дӯстони меҳрубон, ман аз номи ҳеҷ кас гап намезанам, ман аз номи худам гап мезанам. дӯстони меҳрубон, агар ба иззати нафси кадими шумо дар давоми ҳамин 2.5-3 сол корӣ расида бошем, ба иззати нафстон аз рӯи ман кадмира шуморо душном карда бошам, ман бахшиш мепурсам, барое ки банда бехато мешавад. ман алҳамдулиллаҳ бо ёрии парвардигор ва дастгирии шумо ва қувваи силаи бигем физически ҷисмонии худам масҷид сохта истодам ба Смоленский област. одам бехато намешавад, кулли банда хатокор аст дӯстон. пасти баландиё буд, минус пилус буд, ҳамаш алҳамдулиллаҳ ҷо ба ҷо шид, ҷои худша гирифт. дӯстон, хоҳиш мекунам дар ҳаққи мо дуо кунед, манам масҷида ба сари буланд биспорам, файрод кунам, одамои отчётгир отчётшона бигиранд, ҳамон масҷида дар халқи мусалмон бисупорам. ман алҳамдулиллаҳ мегӯям ки дӯстон маро дастгирӣ кардед. бародароро ки гап мезанем, акай идибек, акай рамазон, акай таҷмуслим, акай мансур, хай бародаро бисёранд, бародари тоҷик, хай бисёре ҳастанд бародаро дар сайтҳои иҷтимоӣ. ман ҳеҷ каш кор надорам, ман ба иззати нафси кадомеш раста бошам, бахшиш ҳамаш бародарам. ман ба ҳеҷ кас шикоятем надорам, коре надорам. ман ҳаракат мекунам ки хонаи худоро бисозам, аз дими зиндагии худам шам. ман кор надорам ба ҳеҷ кас. хоҳиш мекунам, ман ҳеҷ гоҳ сурати ягон каса намонда будам, ин намемонам, як каса монда будам, бахшиш пурсида будам дар видеои пешакӣ. хоҳиш мекунам нарасед то соҳ саломат масҷида бисупорам, одамои дар корӣ биянд, отчёташона бигиранд, мардуми мусалмон намозҳоро бихонанд, дар ҳаққи ҳамаи мо дуо гӯянд. ба ҳамон хотир иншоаллоҳ дар ютуби ман ягон кас ҳеҷ гоҳ дар рӯи экран намебинед. ин мошенник, ин хел, ин монданиам нестем иншоаллоҳ. ҳар кас барои сайта мақсад бунёд кардан чӣ қадар азобҳо мекашанд. не вақте ки азоб кашидӣ, ҳаракат мекунем ва иззати нафси ҳеҷ ка нарасем, обод кунем. боз мегӯм, бародар идибек, акай рамазон, бародари тоҷик, тош такси, хайри моҷид, хулоса ҳама, ман ҳеҷ каша защитат намекунам, бадам намегӯм, ҳамаш бародари худмонам. боз мегӯм, ба иззати нафси кадмеш раста бошам, бахшиш. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. илтимос фақат дуо кунед ки ба сари буланд бо ёрии худованд ва дастгири шумо ва қувваи корие ки бародару устое ки кор карда истодиянд, акай раҳматуллоҳ дигар мо хонаи худоро бисупорем ва аз дими зиндагӣ худмӯшем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. касе татонистем хизмат кардем, касе натонистем бахшиши зиёд. ассалому алайкум.